тоҷикистон дар садади фиристодани наҷотдиҳандагони кумитаи ҳолатҳои фавқулодда ба зарардидагони зилзилаи шадиди Туркия қарор дорад. имрӯз ҳамаи сарони вазороти идораҳо дар ҷаласаи фаврӣ назди роҳбари давлат иштирок доранд барои қабули қарор оиди кӯмак кардан ба Туркия. сафири Туркия дар Душанберо вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон ба ҳузур пазируфта аз фиристодани кӯмакҳои моливу фаннӣ ва наҷотдиҳандагони тоҷик хабар додааст. Şu anda 50'ye yakın Tacik arama kurtarma дар ҳоли ҳозир гурӯҳи 50 нафараи оперативи наҷотдиҳӣ ва кофтукобии тоҷикро ба Туркия мефиристанд. insani yardım malzemesi götüreceklerini bildirdiler. парчами Туркия дар сафорати ин кишвар дар Душанбе ба ёди қурбониёни зилзила ва мотами 7рӯзаи миллӣ поин оварда шудааст. дар ин сафорат то рӯзи 12 феврал китоби таъзия боз шудааст. афроди алоҳида кӯмакҳои молии худро ба сафорати Туркия ирсол карданд. Bunun yanı sıra Tacik kardeşlerimiz de bugünden itibaren ҳамчунин бародарони тоҷикамон шурӯъ аз ҳамин субҳ кӯмакҳои худро ба сафорат оварда истодаанд. бародароне ҳастанд ки пешниҳоди кӯмакҳои нақдӣ карда истодаанд. мо аз ин кӯмакҳо хеле миннатдорем ва ба ҳамаи бародарон арзи сипос мекунем. onlara çok minnettarız. Şükranlarımızı sunuyoruz. ду зилзилаи шадид дар фосилаи 9 соат қисмати ҷануби Туркия ва ғарби Сурияро такон дода бештар аз 4000 нафарро қурбон кардааст. ҳазорон манзилу иншоот хароб шудааст. ҷустуҷӯи одамон аз зери харобаҳо идома дорад.